ҳамсӯҳбати мо шоири шинохтаи тоҷик хайрандеш ҳастанд, ки ба синни 60 расиданд. Нахустин саволи мо ин аст, ки ин шабу рӯз саргарми чӣ корҳо ҳастед? ин шабу рӯз саргарми гузарондани маҳфилҳо ҳастам. Саргарми ман дар ду ҷо кор мекунам. Ҳам дар китобхонаи миллии Тоҷикистон роҳбари маҳфили ҳамешабаҳор ҳастам ва ҳам сармуҳаррири нашрияи пайрав барои кӯдакони ҷумҳурии кишвар. Ба ҳамино машғулам, вале аз ҷиҳати агар эҷодӣ гӯед, тамоми ҳамон вақте ки ба хулаи 60 мерасӣ, ба қафо нигоҳ мекунӣ, тамоми ҳамон эҷодиётамро дидам, аз назар гузарондам, ки ҳамон қисме ки сара карда мегирӣ аз байн, ҳисоб кардам, ки 7 маҷмӯа мешавад. Чунки ман дар вақти 50-солагиам як бор ҳамаи эҷодиётама дар як китоб куллиёт гуфта чоп карда будем. Лекин дидам, ки масалан ба чанд сабк, азбас ки шеър менависем, ҳам ба сабки фолклорӣ, ҳам ба сабки суруду мусиқӣ, ҳам сабки ғазал, дигар жанрҳои ғазал, дидам, ки дар як китоб бошанд, мардум ҳар хел қабул мекунанд. Барои ҳамин ба хулосае омадам, ки ҳаминҳоро ба қисмҳо ҷудо кунам. Ана қисми ғазал тақрибан 200 ғазал аст. 200 ғазал аст. Дар ин китоб аллакай чоп шуд. Китоби нави шумост? Бале, китоб бо номи ҳамешабаҳор, ношири шаҳри Хуҷанд, нашрияти ношири шаҳри Хуҷанд ина ба сифати хеле хуб, ана ба сифати баланд чоп карданд, ҳам бо ҳуруфи форсӣ ва ҳам бо ҳуруфи кириллӣ. гуфтед, ки дар арафаи расидан ба синни 60-солагӣ гашта ба ин 60 соли гузашта як назар кардед. оё чӣ эҳсос кардед? Эҳсос кардед, ки коре ки буд, ки шумо натавонистед дар ин муддат анҷом диҳед ва дар маҷмӯъ аз ин 60 соли умри худ розӣ ҳастед? албатта розиам, шукрона. агар росташро гӯям, дар тифлӣ бисёр ҳаваси шоир шудан доштам. Чӣ хеле ки ҳозир дар маҳфил кӯдако ба як завқу шавқ меоянд, мехоҳанд ки шоир шаванд, доштам. Лекин дар ҳамон кӯдакӣ ҳис мекардам, ки ба дараҷаи масалан классико шоир намешавам, лекин шоири миёна шудана орзу мекардам. ин қадар шоириро дӯст медоштам, ки шоири миёна шудана орзу мекардам. ва ҳоло мебинам, ки вақте муқоиса мекунам, дар ҳақиқат шоири миёна гоҳе аз миёна боло, гоҳе аз миёна поён ҳастам. барои ҳамин ба ҳамон орзуи кӯдакӣ расидам. дар яке аз маҳфилҳои шумо ба назар чунин расид, ки дар амин назди китобхонаи миллӣ дар болои ҳамон зиннапояҳо менишастед. Шумо шояд ёд доред, хонандаҳо дар поён буданд. оё шоир набояд дар байни мардум бошад аз назари шумо? онҷам ҳалқаи мардум аст. ин як бор не, даҳо бор шудааст. гап дар сари ин аст, ки аз баландӣ ҳамаро мебинӣ. маҳфила чӣ кард, агар дар поён бошӣ, он баландиро худо додааст, чӣ хел истифода набарам. худо додааст. аз баландӣ бояд дар ҷое истӣ, ки чӣ қадар халқ бисёр ҷамъ шаванд. Масалан ман мобайна интихоб мекунам баландӣ, аз ду тарафам дар зино метавонанд, ки одамо то назди ман ҷамъ шаванд. мегӯянд, ки шумо ҳанӯзам аз замони масалан солҳои пеш, аз солҳои ҷанги шаҳрвандӣ маҳфилҳои шеър баргузор мекардед. дар он солҳо, ки масалан бисёр як солҳои мушкил буд, чӣ шуморо водор мекард, ки маҳфилҳои шеър баргузор кунед? мушкил набуд барои шумо? маҳфил ки ман гуфтам, ки имсол маҳфили мо ина худам 60 сола мешавам, 4 апрел 60 сола мешавам, 5 сентябр маҳфилам 40 сола мешавад. яъне ки аз 20 солагӣ ман маҳфил оғоз кардам. ин одат шудааст. фақат мо пеш аз оне ки ин бесарусамониҳо сар шуданд, маҳфила соати 7 дар шаҳри Кӯлоб, дар кофи фарҳанги шаҳри Кӯлоб, дар бинои созмони ҷавонон намгузарондем. маҳфила соати 7 оғоз мекардем, шаб соати 10-11 тамом мешуд.
мебар омадем кулобшар бӯи ҷавонӣ бӯи шеър ҳамин хел мегирифт. лекин вақти Нобасосомониҳо ки сар шуд, ман бачаҳоро гуфтам ки маҳфила барҳам намедиҳему рӯзона мегзаронем. Маҳфила чунки шаб аллакай хатарнок аст, барои ҳамин маҳфила баъд соати 2 баъди зуҳр овардем, баъди нисфи рӯзӣ. дигар ҳамон омад то ҳозира. дар васфи ягон қумандонҳо он замон шеър гуфтагӣ ҳастем? боре лангари вафот карда буд. дили ҳама сӯхт. ман лангариҷони оча гуфта як ғазал навишта будам. нуроншоҳ ҳофиз месароид чизи сиёсӣ надошт, равиши сиёсӣ надошт, равиши дилсӯзӣ ба яке аз масалан фарди тоҷик буд. мегӯянд ки шоир бисёр шудааст, аммо олиму технократ кам. назари шумо дар ин бора чист? дурӯғ аст, шоир бисёр нест. агар ман бовар дорам ки агар 9 миллион шуд аҳолии Тоҷикистон, тақрибан 9 миллион шуд хела, ман бовар дорам ки 1 миллионаш ҳам шоир нест. дар як шеъратон бо танз мегӯед ки ҳар куҷо шӯхеву шайтонест дорад эътибор, оҳ хайрандеши мо ҳам шӯху шайтон мешавад. маънии ин мисраҳо дар ҷомеаи имрӯзи мо то куҷо ба воқеият наздик аст ва манзури шумо чист? ин ғазал дар давраи тақрибан давраи нооромиҳо гуфта шуда буд, дароми хелам буд. ин лекин дар ҳар давра аст. дар ҳар давра аст. ҳамн даври агар рӯдакӣ сар кунем то давраи охир ин хел ҳолатҳо меравад ки аст. лекин хайр ин як киноя аст. гоҳе баҳсҳое мешавад ки масалан шоирони мо бештар мадҳиясаро шуданд, хусусан дар васфи мансабдорон, вазирон ва ё президент. назари шумо ба ин чи аст? масалан худи шумо мадҳиясароид аст? хеле зиёд. зиндагӣ маҷбур мекунад гоҳе менависӣ одамои нисбатан арзанда. ҳамин ҳар як одам паҳлӯи мусбат дорад, манфӣ дорад. нест дар рӯи дунё одаме ки худаша фариштатар бошад, гӯё ки баи хато надошта бошад. ҳаст паҳлӯ. хайр мешавад ки вобаста ба шароит мешавад дар ҳолатҳое ки меафтӣ, масалан як паҳлӯи мусбаташ ки ба инсонҳо ҳамун васф куниву дигар инсонҳо маъқул мешавад, хайр менависӣ. ин чиза ҳеҷ кара гуногор карда намешавад, чунки ҳофизи Шерозӣ лисонулғайб буд. лисонулғайб аст он шоире ки аз ҳама бештар ман дӯсташ медорам, аз классико ҳамаи классикоро ку назм мебинам, лекин меҳри хоса дорам ба ҳофизи Шерозӣ. дар ҳамон девонаш бинед ба 17 подшоҳ мадҳия дорад. назари шумо дар бораи насли нав, шоирони насли нав чӣ гуна аст? баҳои шумо ба иҷодиёти шоирони насли нав чӣ гуна аст? мусбат аст. ман бисёр хурсандам ки ҷавонҳо, бисёр ҷавонҳои бағайрат имрӯз рӯи ба саҳни адабиёт омада истоданд, бо қадамҳои ҷасурона, бо дилпурӣ, бо суханҳои нав, бо ҷустуҷӯҳо. як шоир метавонад ки бо эҷодиёти худ, бо таҳияи китобҳои худ зиндагиашро пеш барад дар шароити имрӯзӣ? ба андешаи ман не. шояд ки дар аврупо шавад, шояд ки дар америка шавад, шояд ки дар россия шавад, дар мо намешавад. худоё оҳу сӯзам бахшу дардам бахшу обам кун, бидеҳ табъи баландам шоири олиҷанобам кун. масал бо шеър мегӯям, ғазал бо меҳр мегӯям, кабобам кун, харобам кун, вале шоир ҳисобам кун. ба манағёр механдад ки аз ман ёр меранҷад, касе хандад, касе ранҷад, ту рӯдори савобам кун. намон як зарра ғам зам дар дилам гардад, дар ин дарьё ҳубобам кун, ҳубобам кун, ҳубобам кун, ҳубобам кун. расон бар гӯши хок аз файзи гулбонги фалак сайрам, рубобам кун, рубобам кун, рубобам кун, рубобам кун. каромат кун ки бетобам, ба чашми кас наметобам, маро худ офариди зарра, акнун офтобам кун. худоё гоҳ бедору гаҳи хобам чӣ ҳол астин, ту хайрандеш бедору ту хайрандеш хобам кун.
ташаккури зиёд барои як суҳбати самимии шумо. бори дигар ба студияи радиои озодӣ дар душанбе хуш омадед. Саломат бошед. Барохӯр бошед. Саломат бошед.